имрӯз бошад дар Туркия зиндагӣ дораду ана печинакҳои Туркия беҳад дилша бурдааст, ҳар замон бар муқобили миллати тоҷик гап мезанад. суханро дониста гӯй, то ки дӯстро душман нагардонӣ, зи ҳарфи бетаъаммул ошно бегона мегардад. Салом алайкум бардорон, ин ҳамин видео рости гап дирӯз тамошо кардам. И бардора гӯш кардам камтарак, суханои хубам зад. Ана чӣ гуфтанӣ ҳастам? Рости гап ин ҳамин занам ма як чанд вақт пеш як бор дар рилсҳои ма ғалтида буд. Гуфтам дигар тамошо накунам, ша кур кардам аз сайти худам не ҳамин чӣ гум неинтерес намекунӣ дар Instagram дигар нишон наметиҳад. Ва имрӯз бошад нами суханои ҳамин марда тамошо кардам, камтарак гӯш кардам ки оиди ҳамун зан каме ҳарф задааст, ғайбат нашавад, аввалаш ки ман кордор нестам. Лекин чӣ гуфтанӣ ҳастам, як-ду сухан бародарон, хоҳароне ки ғариб мераванд, кор мекунанд, фаъолият мекунанд, ҳамин зиндагии худтона бинед, зиндагии худтона пеш баред. Мо тоҷикон шуморо дастгирӣ мекунем, мо шуморо дӯст медорем. Лекин кай ки шумо гап мезанед ки марди тоҷик ин гуна ҳаст, марди тоҷик вай гуна ҳаст, ин хеле нотуғри аст, мефаҳмед? Ҳамон бародари худатон, падари худатон, хоҳари худатон, додари худатон, ана аҳли байти худатон тоҷикон ҳастанд. Чӣ гуна дар кор аст ҳамин гуна гапу корҳо? Ман намефаҳмам, ҳаргиз намефаҳмам, бовар кунед. Мо як чанд вақт пеш як навор карда будем. Дар омада тамошо кунед, ҳатман. Ина падараш ҳайм. Я таджичка, я приняла менталитет казах. Я таджичка, я до безумия боюсь таджикских свекровей, так как знаю их нрав, поведение и отношение к своим невесткам. Я надеюсь, что когда-нибудь дойдет до таджикских свекровей, что они берут жену своим сыновьям, а не слугу и обслуживающий персонал. Фамилия оиди ҳами занҳое ки рости гап бо мегум ман кордор нестам. Лекин як чанд навор ҳами ғалтид мебинам ҳамин оиди тоҷик гап мезанам, оиди марди тоҷик гап мезанам, оиди марди тоҷик. Пас гуфтам биё як видеонавор кунам. Ха зан шавҳар кардааст, қазоқа гирифтааст, турка гирифтааст, дигар. Охи ҳамин куҷо ту медори марди тоҷика дашно мекунӣ, пасту баланд мекунӣ, тоҷикора ҳар гап мезанӣ, чӣ дар кор аст? Аммо панҷ панҷа як гуна нест. Ҳар миллат хубишам дорад, бадашам дорад. Охи шумо калонсол ҳастед, кӯдак нестед ки ин гуна ҳарф занед, фаҳмидед? И якумаш. Дуввумаш чӣ? Шумо намедонед чӣ гуна корҳое кардагиянд ҳамин туркҳо ба форсизабонон, ба тоҷикон. Русҳо як чия меган, нисиб сол нарану, фаҳмидед? Ҳамин намака дар болои ҳамин зарба нарезон, мефаҳмед? Насӯзон. Дар кор нест. Қа турко мегӯяд и хеланд, ӯ хеланд. Ҳамон туркоям бадшонам доранд, хубшам доранд, фаҳмидед? Лекин ман ҳозир як видеонавора мемонам, бидоред як камтарак тамошо кунед. Қа оиди мусулмоно ҳарф мезанад, қа ҳиҷоб пӯшидагия шумо, қа худтона мусулмоне чӣ мегӯяд, бовар кунед. Ман туркои хеле дӯсти зиёд дорам, фаҳмидед? Аз наздик мешиносумшона. Бисёришон аз худо, аз дини ислом хабаре надоранд, фаҳмидед? Қа ҳамин сафсата гап назанед, қа мардуми тоҷика аз раҳ бероҳ накунед, қа занҳои тоҷика аз раҳ бероҳ накунед, фаҳмидед? Ҳамин шумо мурдатуна ки Тоҷикистон мебарад. Ҳамин Россияда дидагӣ ҳастем, хубшам дидагӣ ҳастем, бадшам дидагӣ ҳастем, чӣ марда, чӣ зана. Кай ки мемуранд, ки мебарад ҳамун хонашон, ҳамун Тоҷикистон, ки гуршона, мебахшед, тобутшона мебарад. ҳамун тоҷико бо сум ҷамъ мекунанд, бо ҳамун тоҷико рӯй мекунанд ки ҳамин зани тоҷик, марди тоҷик бесоҳиб намонад, фаҳмидед? ҳамун туркиядам ҳамин гуна, ҳамин мурдатуна ки мебарад ҳамун Тоҷикистон? Оё ягон турк ба шумо кӯмак мекунад? Оиди турко қа гап назанед, илтимос. Шумо пантуркисто чӣ корҳое кардагӣ ҳастанд ва то ҳол мекунанд, шумо намедонед ба фикрам. Ё ки шумо онҷои сари мағзитона ҳамун идеологияи пантуркизмӣ хӯрдагӣ аст, фаҳмидед? ҳар гап назанед, илтимос. Ман ҳоле дар Осиёи Миёна намедонам, надидам ҳамун зану марде ки шавҳарошон аз дигар миллатҳо ҳастанд, лекин миллати худшона пасту баланд мезананду таъна мекунанд. Илтимос, ҳамин гапу корҳо дар кор нестанд. Тоҷикон мардои хеле хуб доранд, бо ғайрат,
илмдон ҷаҳонбин хеле зиёд ҳастанд бародару хоҳарон фаҳмид занҳоям ҳастанд занҳои тоҷикое ҳастанд ки дар дунё хеле машҳур ҳастанд ҳасте бо аблағшам ҳасте лекин шумо ба ҳар як гуна аблағҳо эҳтиёр битен ин чӣ мешавад ҳеҷ чиз намешавад пас гуфтанӣ ҳастам суханро дониста гӯй то ки дӯстро душман нагардонӣ суханро дониста гӯй то ки дӯстро душман нагардонӣ зи ҳарфи бетаъаммул ошно бегона мегардад илтимос хоҳарен додарен апаен акаен суханотона дониста гап занед фаҳмидед бо пас шумо ҳамун тоҷикистон меравед бо ҳамун ҷода бо ҳамоё бо ҳамоҳангӣ бо салом алейк мекунед то ки дӯсту душман нашавед фаҳмидед чихе мегӯянд от любви до ненависти один шаг ҳамун як шагтона дидаву дониста гӯед ба ҳар гуна ин гапотона даст назанед мефаҳмед бардорон каме бисёр гап задем бубахшед ҳамин буд гапи мо оиди ин гуна корҳо оиди ин гуна чизҳо агар ки мо гап занем мо бисёр гап мезанем оиди туркҳо оиди пантуркистҳо оиди дигар миллатҳо хубишам ҳастай бадишам ҳастай лекин ҳами не надо ковыряться фаҳмидед оиди ошхӯрдан дар тори клёнка мо видеонавор карда будем ва пас як чанд ҳамун мардуме ки дар ҳамун видеонавор буд омаданд моро гуфтанд ки ин гуна видеонавор накун оиди ин гуна ҳарф назан ва як бародари дига дар полша ҳастай ана рости гап кордонам нашавм гуфтам лекин як видеонавор шаҳрроҳӣ кардам тамошо кардем ҳозир мемонам тамошо кунед дуромадасту бародар видеонавор кардааст чӣ гуна як тоҷик масалан қоидаи ҳаракати роҳа вайрон мекунад яъне мошинша дар ҷои парковка мекунад ки дар он ҷо танҳо одамои маъюб бояд парковка кунанд пас пулис мебиёяд ӯра штраф мекунад ягон мушкиле нест лекин чӣ мушкил аст ҳамин кортона кардед шумо фикр мекунед ки ин навораи шуморо дигар одамо тамошо намекунанд шумо фикр мекунед ки полша ёки дигар мардумои аврупо ин гуна видеонавори шуморо тамошо намекунанд дар видеонавор мегӯяд ки дар полша якум бор мо дидем ки взятка мегиранд ҳамун полша яке аз миллатҳое ҳастанд ки бар зидди мусалмонҳо ҳастанд бисёриш бар зидди иммигрантҳо ҳастанд ва ҳамин шумо ки взятка додед бовар кунед ки барои чӣ ҳамун шумо да мегӯяд мебинад медонад ки шумо тоҷик ҳастед ё ки мигрант ҳастед ва зери шумо мебиёяд ва сухан мегӯяд ки ба ман ин гуна маблағте ё ки намхе гуна корҳоя пешниҳод мекунад шумо бояд донед ки бардор ҳамин шумо ки ҳамин коротона кардед ғайриқонуна вайрон кардед паҳн накунед бардоро худатонда медвежья услуга накунед фаҳмидед дар кор нестай ҳамин видеоҳоя паҳн кардан боз шумо мегиред байрақи тоҷикистона мемонед охи байрақи тоҷикистона куҷо да мемонед дар болош ман ҳайронам ман намефаҳмам бародар оиди оши палов як намин бародар оши палова реклама карда буд чихе дар тори клёнка мехӯрад мо сухан карда будем ки ҳамин кор дар кор нест дуромадан бо мора таъна кардан пас задан гуфтанд ки ин гуна кордор нашав мо чӣ гуна мехӯрем ҳамин гуна хӯрок мехӯрем ана о бародар мо зидди шумо гап намезанем мо мегӯем ки шумо ин гуна кор накунед ки то ки бар зарари тоҷико нарасад ҳамин масалан бибинед ки як десет тоҷик масалан ба фикрам ҳамун взятка додагӣ ҳаста ҳозир дигар бисёриҳо дигар фикр мекунанд ки мушкиле нест агар ки взятка бигирӣ фаҳмиди ҳамун тоҷик ҳамун полша полисиш мегӯяд ки фикр мекунад ки значит катиби одамои намхе кору бор карда мешавад яъне сум гирифта мешавад имрӯз взятка мегира пага шапалоқ мезанад пагаи дигар кор мекунад фаҳмиде роҳ натин илтимос ҳамин аврупо омаде қоидаи қоридоршона ҳаракат кунед аммо штраф гуфтан бирен штрафтона риоя кунед лекин пеш ҳамин гапу корҳо коре кунед ки қонунвайронкунӣ накунед бадбахт дил магирифи авози банка